ассалому алайкум ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам. Марҳамат намоед ба барномаи мо Чашмаи умед. Ин барнома, аз номи барнома мумкин ки шумо уже дарк кардед ё хулоса кардед. Чашмаи умед ин барнома ба ҳамон мақсаде тайёр шудагӣ аст ки ба ҳамон мақсаде пайдо шудагӣ аст ки барои ҳамон шахсоне ки умеди оянда доранд, умеди мехоҳанд ки зиндагии худашонро дар оянда беҳбудӣ кунанд, шахсияти худашонро созанд, ба ҳамон одамое ки мехоҳанд ки ба ҳамон мақсади ояндашон як умед бахшанд, як боварӣ дошта бошанд. Ин барнома барои ҳамон инсонҳо ҳаст, барои он инсоне ки боварӣ доранд ки аз рӯзи азал, аз рӯзе ки худованд ба ваё ҷон додагӣ ҳаст, ҳамин гӯем рӯзе ки ҳамон фариштае ки мебиёд дар батни модар тақдира менависаду ҷон медиҳад, ҳамон вақт ҳунара медиҳад. Вақте ки дар як вақт хондагӣ будам ки дар кадом китобҳои ҳамин илмӣ ки гуфтагӣ буданд ки вақте ки 4 моҳа мешавад кӯдак, вақте ки агар бинед занҳо ҳис мекунад ҷунбидани кӯдака, ҳамон вақте ки ҷона метиҳад Парвардигор, дар ҳамон муддат 4 та чиза инсон ба медиҳад. Якумин чизе ки инсон ба медодааст, ин умри инсон, чанд сол одам умр мебинад. Ана дуюмин чизе ки медодааст, менависитааст ризқи одама, ки ризқи ин одам ҳама қадар барои ки ҳамон ризқаш бошад ки ҳама қадар ҳамон синни ҳамон соле ки умраш бинависаги ҳамон сола вай зиндагӣ кардан тавонад. Сеюмин чизе ки будааст ҳунар, ҳамон ҳунаре ки ҳамон истеъдодо ки ҳамон ҳунару истеъдода зиёд карда, гӯем мукаммал карда, тараққӣ дода, асоби ҳамин ҳунар ҳамин инсон ризқаша ёфта гирад. барои ки ҳамон ризқаш ёфта гирад, ин ҳунар сабабгорай. Ба чорум бошад, хушбахт мешавад, ёни фарзанддор мешавад, ёни ман ин фарзанд. чунки ки фарзанда шумо дастинохатӣ кардан наметавонед ку. Анако нигоҳ кунед. Барои ҳамон ҳамин 4 та чиза Парвардигор аз рӯзи азал ба ману шумо додагӣ аст. Барое ки аз рӯзи азал додагӣ бошад анакун, ин чиз аз рӯи китоби илмҳои динию дунёе ки ман омӯхта дидам, ҳамчун равоншинос дигар паҳлӯи ина ки ман омӯхтам, ман фаҳмидам ки дар илми равоншиносӣ ба мо мегӯяд ки дар ҳар як одам 204 ҳунар аст. ҳамин инсоният ба 204 ҳунар аст. ҳамин ҳунарро якта шини шумо аст. якти ҳамина худованд шумо ба беҳтар додагӣ, зиёдтар додагӣ. ҳамин ҳунар шумо ба ҳаст аз рӯзи азал, аз рӯзе ки шумо худованд офарид. ҳозир шумо дунё ба набаромадед, таваллуд нашудед ҳозир. не ки дар ҳамон батни модар уже ҳамин ҳунара шумо худованд додагӣ, барое ки ҳамон ризқа ба сабаби ҳамин ҳунар меёбед. ана кун. ана инсон бояд ки ҳамин ҳунараша тараққӣ дода, ҳунараша пеш бурда, зиндагиша созад. сабабе ки баъзе одамо бисёр илм дорад, бисёр гӯем чӣ гум ҳунарманд асту, не ки муваффақ нест дар зиндагӣ. сабаби асосиш ҳамин аст ки ҳунари худованд додагиа мардум истифода намекунад. вақте ки шумо доимо мебинед ки як кас муваффақ аст, мошинфурӯшӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас хонасозӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас савдогарӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас чӣ гум ситавои маркетинг заниматсия карда муваффақ шудааст, ё ки як кас сухафрукти бурда фурӯхта вай шудааст, муваффақ шудааст, ё либосфоре фурӯхтааст, як кас обфурӯшӣ карданааст. То ест вақте ки ману шумо мебинем ки дигар одамо ҳамин ягон коре ба банд шуда муваффақ шудагӣ ҳастанд, бисёр вақт мо мебинем ки одамо ҳамона мехоҳанд ки копировать кунанд. вақте ки шумо вай копировать кардан мегиред, ҳунаре шумо ба худованд додагӣ тамоман дигар ку. ана ҳамон истеъдоду ҳунаре ки худованд шумо додагие ки шумо бояд ва тараққӣ кунеду ба сабаби ҳамон ҳунар хизмати мардума кунед, хизмати худоя кунед, ҳамон ҳунар тараққӣ нокарда мемонад. барои ҳамон бисёр одамо муваффақ шудан наметавонад. доно ҳасту, не ки муваффақ нест. сабаби асосиш ҳамин ки дигарҳоя копировать карда мегардад. агар ки шумо хоҳед ки дар ҳақиқат муваффақ шавед, якум шумо бояд бовар кунед ки аз рӯзи азал худованд ба шумо истеъдоди ба қувват додагӣ аст. аз рӯзи азал
худатона дигаро вақти муқоиса накунед. Нагӯед ки мана ин вай доно будааст, мана ин вай тавоно. Вақте ки шумо худ одамои тавонои муваффақати муқоиса мекунед, подсознательно шумо ҳис мекунед ки худе ки ваё муваффақтар нисбати шумо бошед, оҷизед. барои шумо ягон ва худатона дигаро вақти муқоиса накунед. шумо якумин коре ки бояд кунед, худатонро бовар кунед ки худатонро бовар кунонед ки аз рӯзи азал Парвардигор шуморо истеъдода додагӣ аст. Анакун ҳамон истеъдода худатонро ёбед. Коре ки якуме ки шумо бояд кунед, аввал ҳамон истеъдода худатонро ёбед. чӣ хел шумо ҳава ёфта метавонед? аз куҷо шумо метавонед фаҳмидан ки ҳамин истеъдоди ман худодод аст? шумо аз куҷо метавонед фаҳмидан ки ҳамин истеъдоди ман ҳамон истеъдоде ки агар ҳамин истифода кунам зиндагим беҳтар мешавад? ман якчанд нишондодаша мегӯям, шумо диққат карда гӯш кунед. якум, дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. мана нигоҳ кунед, баъзе одамон бинед, баъзе одам хурсанд аст вақте ки ҳамин хона ремонт мекунад, ёки хона мепӯшад, як кас дигар хурсанд аст вақте ки картинка рисоват мекунад, як кас хурсанд аст вақте ки шеърхонӣ мекунад, як кас хурсанд аст вақте ки ягон чи истеъдод мекунад, як чи гӯем либос дӯзӣ мекунад, ёки ягон маҳсулот мебарорад, ёки бизнес мекунад. якумин чизе ки ҳаст, шумо ҳис мекунед ки ҳамин вай ҳамин истеъдоди худододагӣ ҳаст, ҳамон ба шумо ба меҳр аст. меҳр аст. То есть ҳамона шумо карда худатона хушҳол ҳис мекунед нисбати ҳамон кор. дуюм, ҳамон кор шумо ба осон аст нисбати дигар корро. ҳамон корро шумо осон кардан мегиред. Не ки баъзе одам мебинед, ин қин, ту чӣ хел ин кора кардӣ? То есть дар назари дигаро қин метобад, шумо ба осон метобад. баъзе кор ҳаст ки дигаро ба осон аст, шумо ба қин метобад. барои ҳамон яке аз нишондодое ки ҳамон истеъдоди шумо худованд ҳамин соҳа ба додагӣ аст, ин ҳамон кор шумо ба осон ба даст мебиёрад. мана нигоҳ кунед, баъзе одамо аз ҳамин гӯям чӣ гӯям публични виступления, аз ҳамин саҳнава баромад кардан метарсад. аман ба худо ҳамина додагӣ осон мешавад. ёки мана баъзе одам бинед, лётчик будан ба метарсад, ёки духтур будан ба хирург будан ба метарсад. а баъзе одам ҳамон ба худованд истеъдод додагӣ, фикронаш ҳамон ба додагӣ мекунад. диққат кардед? барои ҳамон агар ки якум меҳр бошад, меҳри шумо дилатон ҳаст дадонед. дуюм, ҳамон чи шумо ба осон аст. вақте ки шумо вай кора мекунед, осон нисбати дигар коро. ман намегӯям ки тамоман осон аст. зиндагӣ ба ҳеҷ чиз осон нест. не ки ҳамон чи шумо ба осонтар аст нисбати дигар коро. ҳамон кора кунед, ага результат тестатар мебиёд, натиҷа тестатар мебиёд. сеюм нишонаш ки чӣ хел ман ёбам ки это моё дело. Как мне найти, что это моё? чӣ хел ман кунам ки ман фаҳмам ки ҳамин чи кори ман аст ки ҳар кор ба даст назанам. сеюм, вақте ки шумо ҳамон кора мекунед, шумо худатона заставить намекунед. То есть вам не надо принудить себя, чтобы этого делать. То есть худатона шумо маҷбур намекунед. барои ҳамон кора кардан ҳам шумо ба осонтар мешавад, ҳамон кора худатон шумо маҷбур намекунед. ин сеюм нишонааш. дидед? чорум, вақте ки шумо ҳамон кора мекунед, сифати кори шумо беҳтар нисбати кори мумкин ки бародаратон ёки додаратон ёки хешатон ёки бародар. То есть нисбати кори дигаро ҳамон чи у вас лучше получается. шумо мекунед беҳтар сифаташ. ана ҳамина вақте ки шумо мекунед ки беҳтар аст сифаташ нисбати дигаро, ана ҳамин чорта нишондод аст ки шумо анакун таланти шумо, истеъдоди шумо ҳамин соҳа ба зиёдтар. ҳамватанони азиз, бародарои азизам, ман доимо дар фикри он местам ки чиба бисёр одамо дар ҳамин дунё худаш ёфта наметод. чиба бисёр одамо муваффақ шуда наметод. як бор дунёба мебии, беҳтар аст ки зиндагӣ хуб барӣ, беҳтар аст ки хушбахт зиндагӣ кунӣ. ман доимо ин савола метиҳам. чиба? вақте ки мен доимо савола дода гашта фикри бисёр кардам, ман хулоса ба омадам ки бисёртар одамо, 90% зиёдтари одамо ҳамон истеъдоди худованд додагиа истифода намекунад.
худованд додаги чизе истифода намекунад, ин бойгари асосии худаш истифода намебарад, лекин гумон мекунад ки вақт агар ки вай одам мошинфурӯшӣ карда бошад, манам мошинфурӯшӣ кунам мешам. То есть дигарро копировать мекунад. Ако мумкин ки вай мошинфурӯшӣ ҳавай худованд вай ба истеъдоди вай ба додаги бача бошад, ини шумо мумкин набошад. барои ҳамон шумо ба вай он результате ки шумо мехоҳед, натиҷае ки мехоҳед намешавад. барои ҳама қадар бисёр одамо дилшикаста мешаванд, рӯҳ афтода мешаванд, бисёр одамо аз баҳраш мебуроянд, бисёр одамо мегӯянд нашуд, намешудааст, аз баҳраш мебуроянд. вақте ки аз баҳраш баромадед, дидед, аз баҳраш мебуроянд, тез аз баҳраш мебуроянд, бо дигар кори дигар мечаспанд. бо аз баҳринеш мебурон, бо як кори дигар меқапанд, бо вай аз баҳраш мебурон, бо як кори дигар меқапанд. ҳамин хел ҳаркора мешаванд. баъд ягон ти ҳамин корҳоба мутахассис шудан наметавонанд. барои ҳамон имрӯз дар ин дарсе ки ҳозир ман гуфтаистам чашмаи умед, гуфтаниам ки ман мехоҳам ки ҳамин барномае ки ҳозир гуфтам, ман ҳамина бахшида ба ҳамин барномаи имрӯзама мехоҳам ки гап занам дар бораи чӣ хел истеъдоди худованд додагия худ ба ёфтан. чӣ кор кунем ки ҳамин истеъдоди худованд додагия ёбему, ҳамон истеъдоди худованд додагия тараққӣ кунем. ман 4 нишонаша гуфтам, барое ки шумо фаҳмед ки ҳамин чӣ ба шумо истеъдод доред. вақте ки ҳамин чиза фаҳмидед ки ҳамин чӣ ба шумо истеъдод доред, чӣ кор карданатон дар кор? вақтатона танҳо ҳамин ба зиёда аз 80%, 90% вақтатона барои тараққӣ кардани ҳамин истеъдодатон диҳед. вақте ки шумо ҳис мекунед ки шумо истеъдоди гӯем сохтмончӣ будан доред, не ки бозор ба шуда картошка фурӯхтанед. вақте ки шумо ҳис мекунед ки шумо истеъдоди дизайнерӣ доред, не ки шумо грузчикӣ карданед. вақте ки шумо ҳис мекунед ки шумо истеъдоди композиторӣ доред, вай доред, шумо пеш намеред. агар ки шумо ҳамон вақтатон ҳамон ба сарф накунед, ҳис кунед ки ман композитори бақувват шуда метавонам, не ки бозор ба грузчикӣ карда гардед, ё ки кори сиёҳ карда гардед, ё ки намедонам дигар кори дигар кардед, муаллиме карда гардед, ё ягон чизи дигар. шумо ягон вақт муваффақ намешед, машҳурам намешед. ман якта мисоли оддӣ мебиёрам. дар ҳамин интернет ман номи ҳамин бача хотирам мебурад. дар ҳамин интернет якта бачаи тоҷикам ё узбек аст ки дар ҳамин интернет стройка ба кор мекардааст, Россия ба. диққат кунед, ман мисол мебиёрам, шумо бинедон. стройка ба кор мекардааст ин бача. ҳамон стройка ба кор кардан ба шеърои ҳамин Метхум Чакрабарти сатила монда, ҳамон сатили вай ку лой мебиёранд, об мебиёранд, монда зада ҳамин байтҳои ҳамин кинои Тансор Диска мехонад. касе ҳамона сёнка карда телефон ба интернет ба мепартод. бисёри шумо ҳамон бача гӯш кардаги ҳастедон. диққат кунед ки шумо мана фаҳмед. нигоҳ кунед, ҳамон ба ки худованд истеъдод додагӣ буд, ҳамон вай консерватория хондагиш не, институти санъат хондагиш не. ҳамин бача ҳозир тамоми ҳамин интернету Россия ҷоба баъзе телепрограммаҳо ба хотирам ба ки як вақт Малахов даъват карда будаш, чандта телепрограмма мебинам, бо кадом як кино ба ҳам иштирок кард. нигоҳ кунед, худованд ки ҳамон истеъдоде ки додагӣ буд, то ҳамон ва то рӯзе ки ҳамон мардикорӣ мекарду, стройка ба кор мекард, ҳаёташ дига нашуд. не ки ҳамон муддате ки ҳамон меҳр дошта, вай ба ҳавас дошту, ҳамон шерхоние ки кард, ҳавай машҳураш кард. бо такрор мекунам, ҳамин бача консерватория хондагиш нест. ҳамин бача институти санъат хондагиш нест. не ки аз сабабе ки ҳамон чӣ ба худованд истеъдод додагӣ будам бача ба якдам ба номаш буромаду, тамоми мардум тамошо мекунад. тамоми мардум тамошо мекунаду, вай мардума хурсанд карда гаштай. ҳунаре ки худованд додагӣ, ҳунар ҳамон қадри худованд машҳурии ҳавай ба дод, ҳамон қадри парвардигор вай ба худованд обрӯши ҳавай қадри дод. вай сарфи назар вай дуруст ва чӣ гум иҷро карда истодааст ҳамон байтҳои Тансор Диска, мумкин ки нодуруст, стили худаш сал дигатар, сатила монда зада мехонад, сал дигатар. зато зиндагиш дигар шуд. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? ман гуфтанӣ ҳастам ки аз паси ҳамон ҳунари худованд додагӣ равед, агар ҳам ин дунётона обод мекунед, ҳам ахирататона обод мекунед. дигарро копировать накунед.
як кас карда боша гумон накунед ки шумо ҳамон кора кардан метавонед. шумо лӯши ҳамон ҳунари худатона тараққӣ дода равед, вай беҳтар. чем коре ки дигарҳо кардаги аст шумо кардан то. Не, накунед вай. ини худатона тараққӣ диҳед, вай беҳтар. барои ҳамон шумо ҳунар доред шеър хондан, шеър хонед. шумо ҳунар доред нависандагӣ, нависанда шавед. шумо ҳунар доред ки журналист бошед, журналист шавед. чӣ чизе ки ҳунар доред. бизнесмен, бизнесмен шавед. мана баъзе одамо мепурсад ки маълим охир шумо фақат дар бораи пул дарс метиҳед, дар бораи муваффақият дарс метиҳед. ҳаме одам вай намешад ку, ҳаме одам бизнесмен намешад ку. бародари азизам, барои муваффақ шудан ҳама бизнесмен будана шарт нест. мана нигоҳ кун, футболисто бепулайме ё ки актёри беҳтарин бепулайме, олими беҳтарин бепулайме, духтури ҳамин беҳтарин бепулайме? Не. журналисти беҳтарин бепулайме? Не. ягонта ҳаме ман ҳар як намояндаи ҳамин соҳаҳоя медонам ки беҳад зиндагӣ хуб дорад. чунки ки ҳамон соҳаи худаш ба профессионал дараҷаи олиш ба баромадагӣ. ман кинорежиссёри хуб камбағал намешад, актёри хуб камбағал намешад, муаллими хуб камбағал намемонад. хо бовар кунӣ хоне. вай сарфи назар сохтмончии хуб камбағал намемонад. даже шофёри хуб камбағал намемонад. дар қишлоқи мо вақте ки мо калон шудем, тракторчиҳо буданд. сета тракторчӣ буд. ҳамин қишлоқи мо қишлоқи ҳамсоқати ҳамагӣ сета тракторчӣ буд. ҳамин якта ҳамин тракторчиҳо доимо круглигод зайнед буд. то есть кайбе ки шумо мерафтед, одамо очрат дошт. а дути диги вай ба баъзе вақт свободни будан ваёш. баъзе вақт якташ даже кор намеёфт. а чӣ ба? чӣ ба ки ҳамон якташ ҳалолкор буд. ҳамон тракторчие буд ки ҳамон тракторчи ҳам шава дараҷаи олиш хати тракторчи. замина нағз шудгор мекард, ин хеле партоф фереб намекард, аз ақибу охираш ба намепартофт. барои ҳамон одамо ҳавай ба очрат меистод. а во се кас буданд, не ки якти ҳавай як ҳафта кор мекард, як маҳ кор намекард. аксе чӣ ба? аксе ки ҳамон кора значи ҳавай профессионал не. ҳар як чӣ ба шумо профессионал шуданатон дар кор. истеъдоди худо додагия агар ки инсон ёбад худаш ба қадами якумаш, ҳамин қадами дуюмаш ҳала тараққӣ додан. чӣ хел ва шумо тараққӣ метиҳед? анакун худованд ҳунара дод, тараққӣ карданаш вазифаи шумост. худованд ҳунара дод, боз батли модар ва будагитон додагӣ. ҳамин таланта, истеъдода, не ки вай тараққӣ доданаш вазифаи худи шумост. ин вазифаи ягон кас дига нест. як китобо мо навистаем ки инсон ахири оқибат ҳамон шахсе шуда метавонад ки вақташа ҳамон ба сарф кунад. барое ки ин истеъдода шумо тараққӣ диҳед, вақтатон ҳамон ба ҷудо кунед. вақт умратона ҳамон ба бахшед. вақте ки шумо умратона ҳамон ба бахшидед, ҳамин шумо ёрдам мекунад ки ҳам ин дунё ба фоида биёред, ҳам охирататона созед. мақсади асосие ки инсон ба ин дунё омадааст барои служени хизмат кардан. хизмат кардан, хизмати халқу худоя кардан. агар ки ҳамон истеъдоди худованд додагӣ қатъи ҳавая пеш бибурдед, шумо ба сабаби ҳамон истеъдод хизмати халқа мекунед, хизмати худованда мекунед. мақсади асосии инсон пас аз мурдан ҷаннат ба рафтан аст. вақте ки одам ҳамин дунё ба ҳамон истеъдода зиёд карда хизмат кард, ман гум мекунам ки иншоалло чизе ки китобҳои динӣ менависидаги ҳамон мешад, мерадавай ҳамон ҷаннат ба иншоалло. барои ҳамон истеъдоди худододагия ҳавая зиёд кунед, вақта ҳавай ба сарф кунед. ман намефаҳмам бачаҳое ки давраҳои ҷавониша ба кӯчагардӣ, таги адёл ба хоб, давраҳои беҳтарини умраша, давраҳои зеботарин муддати умраша ғайбаткунӣ, бекорхӯҷагӣ, ошхӯрию гапхӯрию динраженӣ гаштан қатъи мегурзонад. ман намефаҳмам ин идома. савол ти худатон ба шумо чанд фоиз ҳамин потенсиали худатона инкишоф додед? як варақа гиред нависед. ман чанд фоиз истеъдоди худованд додаги ман тараққӣ додан тавонистам? якум савол.
қабаташ ба ҷавобаша нависед. дуюм савол. кадом синну сол ба шумо ин потенсиала истифода мекунед? кадом синну сол ба? 40 ба, 50 ба, 100 ба, кай ба ҳаёти оянда ба? агар ки имрӯз накунед, кай ба мекунед? сеюм саволи ман. шумо ба гӯед ки ҳамин натиҷае ки умре ки имрӯз шумо бурда истодед, фикри шумо қатъи ҳамин натиҷаи ақли шумо ё илми шумо, ё ки шумо дар онатон ҳис карданед ки шумо что вы намного умнее, чем как вы живете, что у вас иногда порой не получается все свои знания использовать, свой ум, свой талант использовать в жизни. Ваш счет в банке или ваш дом, в который вы живете, это что, показатель вашего ума, или вы намного талантливый человек, намного умный? Диққат кунед. ман гумон мекунам ки мо нафаҳмидед. имрӯза ҳаёти шумо ин нишонаи 100% истеъдоди шумо нест. шумо дар натиҷа на самом деле намного другой человек, намного умнее, не ки вай истеъдода 100% истифода накарданед. барои вай истифода кардан вақт ҷудо кунед. умратон ҳамин ба бахшед. ман хулоса ба омадам ки доимо пеши шумо выбор ҳаст, интихоб аст. ё паси мақсадатон меред, мақсада выбор мекунед, ё ки ҷурабозия, ё ки барои дигарон нақш шуда мондан ки як кас гуфт ки ту нағзӣ. не, ман тамоми умрам ба ҳама вақт мақсадама выбор кардам. Выбор будет, даже выбор побольше уделить время своей цели или побольше уделить время своим детям, семьям. Ман хулосо, агар ки ман бисёртар вақтама хона ба ҷудо мекардам, манам ҳамин кӯдакам мебурдам садик, меовардам, хай хона ба ёрдам мекардам, мумкин ягон чи. ин чизҳои ҳаррӯзае ки ягон вақт тамомшавӣ надорад. лекин ман интихоб кардам болои мақсадам. мақсадам барасам фарзандам бам осона зиндагӣ кардан. мақсад бараси зиндагӣ беҳтар барои ҳамон фарзанд сохтан метавонӣ. барои ҳамон аз паси истеъдоди худованд додагӣ равед. ягон вақт аз мақсадатон нагардед. бо як қисми дига чизе ки мехоҳам ки гум. ҳамин рӯзба халқи мо бисёраш истеъдодаша кушодане, зеҳнаш басташудагӣ, ин хел фикронааш танг, кушодане, ин хел барои ҳамон кораш омадшаваш суст. аз сабаби чӣ? сабабе ки ҳунара худованд истеъдода додааст ки духтур шавад. падару модар гуфтаги ки рафта таможня шавад, таможня ба амакатас ё як кас мо то як кор ба монда метавонем. ё ки истеъдод тамоман дига чӣ ба худованд додагӣ. не ки хишутабур ё кас акош ё кас гуфтаги ки ту рафта финансист шав, як онҷо ба финпол ба мемонем тя, налагавӣ мемонем тя, ё ки як кори дига мемонем. то есть худованд додагӣ истеъдод дига чӣ ба, одам зиндагиш дига чӣ ба, дига соҳа ба. барои ҳамин қадар. барои ҳамон яке аз натиҷаи, яке аз пешравии ки ман миллати мо, яке аз пешравии миллати мо ки ман мебинам, ин ҳамон баъз ки халқи мо бояд ки анамин
استعداد خداوند دادگی یابد. استعدادی که شما به خداوند دادگی هوا یابید خودتون بیو همون با وقت جدا کنید و هوا ترقی تید. انا کن برای که ترقی کنید چیکار کردن دونار کار؟ самообразование. چی گفته که پس самообразование؟ самообразование گفته که همون صاحب دائما از بالای خود کار کرده علم آموختن، همون صاحب بهتر شدن، زینه به زینه هر روز 1% بهتر شدن. هر روز نگاه کنید دیان همین خودожник رسام کартинкаи بهتری نشه успех نمیکند کشیدن با این چی گفته گپ؟ هر باری که تمام میکند کартинка آرزو دارد که کартинкаи نوش این بهتر باشد. برای ما همون کартинкаи بهترینی که میخواد که کشیده ماند، همون رسم بهترینی که میخواد کشه هوا ناکشیده مرده میبرود. انسان همین خیلی بودنش در کار. من هم مثال اگر که بیزنس ترینر باشم نغز استوپات کنم، نغز رسونم فکرم دیگر رو که فایدهش رسد. هر روز من با که 1% خودم بهتر کنم که برآمدی که با فردا میکنم وای بهتر باشد. با برآمدی که 1 سال پس میکنم با وای بهتر بودنش با نسبت حاضرش. آدم دائما از بالای بهبودی خودش کار کردنش در کاره. برای همون امروزه صحبت من در بابت آنی بود که چه خیل هنر خود را یافتن، استعداد خداداد را یافتن، همون ای خداوند خداداد استعداد هوای به کار کرده، هوای ترقی دادن. اگر که شما هنر استعداد خداوند دادگی شما با یابید و هوای پیش ببرید، شما هم پولدار میشید، هم موفق میشید، هم خوشبخت میشید، هم زندگی بهتری میبینید، هم آبروی کلام میگیرید. همین وظیفه شیطان، من خلاصه باموندم که همین خدا که ما که مسلمان هستیم دائما خطر باید نبراریم. همین شیطان چیکار میکرده است؟ شما حرکت میکند که راه زند که شما همون استعداد خداوند دادگی ترقی نکنید. اگر شما هوا ترقی کنید، شما موفق میشید، خوشبخت میشید. اون وقت به شما هم دست سخیق پیدا میکنید. وقتی که شما از کمبغلی برآمدید یک کس به یاردم میکنید. وقتی که شما بسیار خیر و صداقت کردید، دلسوز شدید، نزدنش یک روز با یاردم پروردگار، رازیگی پروردگار شما همون مقصد به میرسید، جنت به میرید. شیطان که دشمنی انسان است چی کار میکند؟ کار میکند که انسان همین استعداد نیابد. برای که همون استعداد خودش نیابد چی کار میکنه شیطان؟ دائما آدم هوسمند میکنه هر خیلی کارا با انا دیدی این بیزنس خوب، انا دیدی این کار بهتر، انا دیدی وای کار کردن نکن. شما سرتون دائما هر خیلی کارا آمدن میگیره، هر خیلی ایده ها میبینید که شما میخواید که تو یکدم این کار کنید، یکدم وای کار کنید. شما میخواید که موفق شد همه ساحه ها با عمرتون کمای. شما 10,000 سال اگر یا که اقل 1000 سال اگر من شما عمر میدیدیم، بعد از گمون میکنم 100 سال یاد میگرفتیم زندگی کردن، 900 سال دیگرش نغز زندگی میکنیم. از سبب که من شما همه همین 70 80 100 سال عمر میبینیم، 30 سال اولش 20 سالش ابرازوانی میگذارد، 10 سال دیگهش تجربه کمک گرفتن در کار، 30 سالش نیست شد. بعد از 50 уже حفصلتون پیر میشه، بعد از 60 точно کلون سال میشید، قوت اونجا قوت پیشی نیست. همین از 30 تا 50 سالگی اثبات کردید نکردید نه. برای همه قدر هموطنان عزیز و گرامی، شیطان شما دائما حرکت میکند که سبلازنت کند که شما دیگه کار کنید و این کار با چخه نشید. دقت کردید؟ دوم اروجی که همین شیطان استفاده میبره، اگر شما که من همین کار میکنم و شما با شبهه میاندازد. شبهه میاندازد که این نمیشد نکن، اگر میشد همه میکردن، اگر این نغز میبود دیگر رو میکرد گفته شبهه میاندازد. وقتی که شما به شبهه انداختن گرفت، یک بار دو بار سه بار شبهه اومدن گرفت، شما با میترسید دیگه همین کار کنید. نجید شیطان دو تا اروج استفاده میبرد. یکمش این شبهه، بچه‌هایی که میخوان که بیزنس کشون، آدمایی که میخواد که موفق شد و با دائما شبهه دارد، میخواهم نمیارم، میخواهم نمیدونم چی میشه. شبهه. دوم
инструменте ки шайтон истифода мебарад, ин саблазн. Саблазн чи? ҳавасмандӣ. шумо ҳавасманд мекунед ин кора кун ва ин кора кун. шумо ки ҳамон истеъдоди худованд додагӣ шумо буроед дия. баъзе одамо мебиёд пеши ман мегӯяд ки муаллим, охир шумо гуфтед ки ризқ азалист. аз сабаби ки якон ки ризқ ки азалӣ бошад, шумо мегӯед ки хонед беҳбудӣ мешавад, муваффақ мешавад. охир ризқ ки азалӣ бошад, хондан чӣ фоидаш аст? худо натиҳад ҳичӣ намешавад. бисёр мардуме тоҷики мо ба ҳамин чӣ дар ҳақиқат ҳаст. худо надода боша ҳичӣ намешавад. бародари азизам, шумо ҳозир дар батни модар ризқатон додагӣ. ризқ дуруст азалӣ ҳаст. медонӣ ба монанди чӣ? ба монанде ки шумо дар як корхона кор мекунеду шумо ба ойлик метиҳад, музди меҳнат метиҳад. анакун ҳамон ҷо даҳ кас кор кунад, як кас гӯям $300 музди меҳнаташ, як кас $200 музди меҳнаташ, як кас $500 музди меҳнаташ, як кас $1000 музди меҳнаташ, як кас $1500 музди меҳнаташ. дидед, ҳар кас ҳар хел музди меҳнат дорад. агар шумо диққат кунед мебинед. не ки диққат, ана ҳамин ризқам ҳамин хел ба монанди музди меҳнат аст. ҳар кас ба ҳар хел. не ки баъзе одамо илмаша истифода карда, ҳамон моҳона музди меҳнате ки мегирад, ҳавая сарришта карда, ҳавая чикор мекунад? Приумножать мекунад, зиёд мекунад.